салом дӯстони азиз, дирӯз чанд бозии муҳим баргузор шуд ва чуноне ки ҳамеша мо танҳо беҳтарин ва шавқовартарин бозиҳоро муҳокима мекунем. Яке аз ин бозиҳо воқеан сенсатсионӣ буд. Инчунин дар бораи ояндаи Криштиану Роналду ҳам гап мезанем. Ростӣ, дирӯз дар телеграм канали ман бозии Барселона Севильяро пахши мустақим гузоштам. Онҳое ки ба канал обуна ҳастанд, тавонистанд бозиро тамошо кунанд ва ҳамаи лаҳзаҳои муҳими он ҷо бударо диданд. Агар шумо ҳанӯз обуна нашуда бошед, ҳоло беҳтарин фурсат аст. Фардо Лигаи Чемпионҳо мешавад ва шумо метавонед бозии Манчестер Сити Реал Мадридро бо сифати олӣ ва бе ягон мушкилот тамошо кунед. Ҳамаи маълумоти лозимӣ дар телеграм канал аст. Пас обуна шавед то ин бозии бузургро аз даст надиҳед. Ссилкаи телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошем сар мекунем. Ливерпул ғайри чашмдош аз ҷоми Англия хориҷ шуд. Онҳо бо ҳисоби 0-1 аз Плимут, ки дар ҷои охири чемпионшип қарор дорад, мағлуб шуданд. Голи ягонаи бозиро Райан Харди аз пеналти зад, ки пас аз бозӣ бо дасти Харви Элиот таъин шуд. Бо ин мағлубият Ливерпул дигар имкони ба даст овардани 4 ҷом квадруплро надорад. Ҳоло дастаи Арне Слот танҳо барои 3 ҷом мубориза мебарад. Онҳо дар Премер Лига пешсафанд, ба финали ҷоми Лига баромаданд ва даври гурӯҳии Лигаи Чемпионҳоро бо муваффақият гузаштанд. Аммо бохти онҳо бисёр солҳо ба миён овард. Плимут дастаи охирин дар чемпионшип, яъне байни онҳо ва Ливерпул 42 зина фарқият аст. Бо вуҷуди ин Ливерпул натавонист пирӯз шавад ва бозии хуб нишон диҳад. Ин ҳам яке аз он ҳолатҳост ки пешсафи Премер Лига аз дасти Лигаи поёнӣ дар ҷоми Англия мағлуб мешавад. Пештар чунин бохтҳоро Лидс 2002, Челси 2015 ва Манчестер Сити 2018 низ доштанд. Чизи ташвишовар он аст ки Ливерпул на танҳо мағлуб шуд, балки бозии бисёр бад кард. Бозингарони асосӣ нотавон буданд, бозингарони ивазӣ хуб набаромаданд ва ҷавонон умуман ҳеҷ чиз нишон надоданд. Дар 4 бозии охирин ин дуввумин бохти онҳо аст ки ин аллакай як нишонаи хатарнок мебошад. Ин мағлубият шармандагӣ аст. Гап дар он нест ки онҳо бохтанд, балки дар он аст ки чӣ гуна бохтанд. Ливерпул чунон заиф бозӣ кард ки монанд ба пешсафи Премер Лига набуд, балки мисли дастаи миёнаи ҷадвал бозӣ намуд. Бале, гуноҳи асосӣ ба сари Арне Слот аст. Бозингаронро иваз кардан ротатсия кори дуруст аст, аммо вақте ки бозингарони эҳтиётӣ ва ҷавонон вориди майдон мешаванд, онҳо бояд омода бошанд. Аммо мо чӣ дидем? Диаз аслан хуб набуд. Жота пас аз ҷароҳат комилан бесамар. Элиот дар даруни ҷаримагоҳ бо дасти худ хатогӣ кард. Ҷавонон тамоман намоён набуданд ва Кеза ҳеҷ кор карда натавонист. ҳоло тасаввур кунед ки дар мавсими оянда Ливерпул бидуни Сало, Вирҷил ван Дейк ва Трент Александр Арнолд мемонад. Аллакай ҳоло маълум аст ки бе онҳо даста мушкилӣ мекашад. Ҳама мегӯянд ки Ливерпул хароҷоти зиёдатӣ намекунад ва тавозуни хуб дорад. Аммо агар бозингарони ивазкунанда ба сатҳи зарурӣ набошанд, ин мушкилии калон хоҳад шуд. Ва муҳимтарин чиз ин аст ки ҳеҷ гуна баҳона қабул нест. Ливерпул бо ҳар гуна ҳайят бояд дастаи охирини чемпионшипро мағлуб мекард. Ин танҳо як мағлубият нест, ин шармандагии комил аст. Бадтарин бозӣ дар 3-4 соли охир. Барселона дар меҳмонӣ Севильяро бо ҳисоби 4-1 мағлуб кард. Бозӣ хеле шавқвар шуд, хусусан дар қисми дуюм, вақте ки дастаи Ханси Флик пурра назоратро бар даст гирифт ва рақибро шикаст дод. Ҳамагӣ дар дақиқаи 7 Роберт Левандовски гол зад, вале баъд аз 1 дақиқа Рубен Варгас ҳисобро баробар кард. Дар вақти танаффус Флик Фермин Лопесро ба майдон ворид кард ва ӯ бо зарбаи аввалаш боз Барселонаро ба пеш бурд. Пас аз он Рафиня голи зебо зад ва дар дақиқаи охир Эрик Гарсия нуқтаи ниҳоиро гузошт. Аммо дар бозӣ як лаҳзаи нохушам буд. Фермин ки метавонист қаҳрамони ин шаб шавад, корти сурх гирифт. Пас аз як падкати сахт довар аввал ба ӯ корти зард дод, аммо баъд аз баррасии ВАР ӯро аз майдон ронданд. Ҳарчанд Барса бо 10 нафар монд, бозиро пурра назорат кард ва Севильяро ба бозӣ баргаштан намонд. Ин ғалаба силсилаи бебохти Барселонаро ба 11 бозӣ расонд. Муҳимтар аз ҳама, даста ба Реал ва Атлетико наздик шуд. ҳоло онҳо ҳамагӣ 2 хол ақиб мондаанд. ин бозӣ нишон дод ки Барселона то чӣ андоза рушд кардааст. қисми аввали бозӣ мушкил буд, аммо дар қисми дуюм онҳо Севильяро комилан шикаст доданд. чизи ҷолиб дар он аст ки Барса ҳоло гуногун ҳуҷум аст. голҳо баъд аз навесҳо, прострел ва зарбаҳои дур ҳамааш аст. як сол пеш даста бештар аз бозии комбинатсионӣ вобаста буд. ҳоло бошад онҳо бо ҳамаи роҳҳо гол мезананд. бозингари асосии бозӣ Педри буд. ӯ танҳо пас намедиҳад, балки лаҳзаҳоро месозад. тамошо кардани
бозии ӯ воқеан лаззат мебахшад. Акнун дар бораи нуқтаи манфии корти сурхи Фермин, ӯ пас аз ворид шудан гол зад, аммо баъд дар ҳолате ки комилан зарур набуд, бераҳмона ва беақлона бозӣ кард. Вақте ки даста аллакай 3-1 пеш аст, чунин ҳаракатҳо беақлона ба назар мерасанд. Дар чунин лаҳзаҳо бояд ором бошӣ. Аммо дар умум ин бозӣ нишон дод ки Барселона хеле пурқувват аст. Ҳатто бо 10 бозингар онҳо бозиро идора карданд ва ҳатто ҳисобро калон намуданд. Пас аз бозии дерби Мадрид, Симеоне гуфта буд ки Барса ҳоло беҳтарин футболро нишон медиҳад ва ростӣ бо ин фикр розӣ шудан осон аст. Криштиану Роналду 40 сола шуд, вале ҳоло ҳам нияти тарки футбол кардан надорад. Ӯ ҳанӯзам яке аз беҳтарин бозингарони дастаи Ал-Наср ва капитани тими миллии Португалия аст. Дар ҳамин мавсим ӯ аллакай 25 бозӣ гузаронидааст, 23 гол задааст ва 4 партофти головар додааст. Рақамҳое ки барои як бозингари 40 сола девонагист. Вале саволи асосӣ ин аст: оё мо ӯро дар ҷоми ҷаҳонии 2026 мебинем? Худи Роналду мегӯяд ки ин ҳадафи асосияш нест, вале агар шароити хуб бошад, мехоҳад бозӣ кунад. Аммо бо сину сол дигар мушкилиҳо пайдо мешаванд. Барқароршавӣ аз хастагӣ вақти бештар мегирад ва тӯли тамоми бозӣ бо суръати баланд бозӣ кардан душвортар мешавад. Собиқ мураббии Спортинг Жоао Арозу фикр мекунад ки иштироки Роналду дар ҷоми ҷаҳонӣ аз ҳолати ҷисмонӣ ва равонии ӯ вобаста аст. Шояд ӯ дар мунтахаб нақши навро қабул кунад, камтар бозӣ кунад, вале ҳамоно таъсиргузор бошад. Муҳимтарин чиз ин аст ки Роналду ҳоло ҳам мехоҳад футбол бозӣ кунад. ӯ аз тамрин кардан, рақобат ва шикастани рекордҳо ҳаловат мебарад. Ин рӯҳияи қавии ӯст ки беш аз 20 сол ӯро дар сатҳи баланд нигоҳ доштааст. Роналду воқеан бозингари нодир аст. 40 сола шуд, вале ҳоло ҳам яке аз беҳтарин голзанҳои ҷаҳон боқӣ мемонад. Дар 25 бозӣ 23 гол задааст. Ин чӣ гуна омор аст? Ва баъзеҳо шубҳа доранд ки ӯ мехоҳад дар ҷоми ҷаҳонии 2026 бозӣ кунад. Албатта ки мехоҳад. Аммо саволи асосӣ ин аст: бо кадом нақш? Тавре ки 10 сол пеш буд, дигар наметавонад тамоми бозиро бо ҳамон суръат гузаронад. Вале он чизе ки Роналдуро бузург мекунад, ин қобилияти мутобиқшавии ӯст. Шояд дар ҷоми ҷаҳонӣ ӯ бештар аз ҷои ивазкунӣ ба майдон барояд ё камтар бозӣ кунад, вале ба ҳар ҳол таъсир хоҳад дошт. Маро бештар он чиз писанд омад ки ӯ мегӯяд: ман ба ин сахт пайваст нестам. Яъне ӯ орзуи охиронашро ҷустуҷӯ намекунад. Ӯ танҳо аз футбол ҳаловат мебарад ва ҳамеша барои ғолиб шудан мубориза мебарад. Ҳатто агар ҷоми ҷаҳониро ҳам набурад ҳам, мероси ӯ дар таърихи футбол аллакай боқӣ хоҳад монд. Вале биёед ростқавл бошем. Агар Роналду дар ҳолати хуб бошад, оё Португалия ӯро ба ҳаят намегирад? Ҳатто агар бо як пояш бозӣ кунад ҳам, ӯ роҳи таъсир расонидан ба бозиро меёбад. Хай не? Ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.